дар мавсими ҳаҷи имсола тартиботи нав ҷорӣ шуд. Аз охири моҳи апрел ба баъд ҳеҷ кас ҳаққи ба шаҳри Макка ворид шудан надорад, агар раводиди ҳаҷ надошта бошад. дар шарҳи тағйироти нав Кумитаи дин ва танзими ҷашни маросими Тоҷикистон гуфтааст, ки солҳои қабл зоирони тоҷик бо ширкатҳои сайёҳии кишварҳои дигар моҳе пеш аз оғози маросим ба ҳаҷ ба Арабистони Саудӣ рафта он ҷо меистоданд ва бо роҳи ғайриқонунӣ ҳаҷ мекарданд. бар асоси тағйироти наве ки вазорати корҳои дохилии Арабистони Саудӣ нашр кардааст, аз 29 апрели соли 2025 барои ворид шудан ба шаҳри Макка ва адои ҳаҷ фақат онҳое ки раводиди махсуси ҳаҷро доранд иҷозат хоҳанд дошт. аз Кумитаи дин ва танзими ҷашни маросим гуфтанд, ки дар асоси ин тағйирот минбаъд шаҳрвандони Тоҷикистон ки тариқи ширкатҳои кишварҳои дигар ба сафари ҳаҷ мераванд, имкони ба шаҳри Макка даромадан надоранд. Пардифен ҳаб ҳангоми дарди сар, дарди буғум ва дандонҳо тавсия дода мешавад. Пардифен аз ширкати Вегафарм. Пардифен ҳабро аз дорухонаҳо пурсон шавед.